салом алейкум дӯстои бародари гиромӣ, беҳзод ҳастам аз шаҳри Майами омадем. Яхмосо ин барои нафарое ки бизнеси масалан морожини доранд ба ҳамон хотир нишон додем ки агар як супермаркети калон бошад намехе ҳама тарафа як гӯша морожини мондаги ҳастанд. 1 2 3 4 5 ҳар намуд аст ина. Масалан торт, баъд агар хоҳед болош шоколад, ҳар як ҳамине ки мондаги ҳастанд намудҳои морожини. ина клубник, сирқати кейк, оренҷ, ванилла, чормал, чоклет. баъде ки морожине гирифтед, ина болош ҳар намуди шириние хоҳед худтон гирифта илова мекунед, болош мемоне. ина ҳам мемон миллион намуди ширинӣ. баъд донаҳо. ҳозир нархоша мебинем. 349 кейкон 249 ҳама калонаш ина намин 499 349 нямхе ёр ҷои орома как тозаак хушрӯ. дар тамоми штату анами хеле дуконҳо зиёданд. ванилла наз бибинам. мекунем. Шуд. Дига. Аз даҳаношам мереза мера.